Алейкум. Нағзи хоҳарҷон, хуби, сози, тинҷӣ? Мӯи сар мехарам, мӯи сар надорӣ? Э, ака, дар тори сари худ мӯ нест, бо ай куҷо шумо да мӯ меомета? Не, ман намегум ози сар табукам бите. Ягон хона да боша ҷамъ кардагӣ меш. Надорум, ака, надорум. И хеле ягон нестан, Не, а? не, нестан. Вай, вай. Я вай пиёла намети об бихӯрам. Ҳозира. Мардум хушрӯ гап намезананд қатъиян. Хоҳарҷон, аҳа, мана бисёр хурда. Авотон хунукай? Ҳо. Е, хоҳарҷоне. Раҳмат калом, хоҳарҷон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Худоро шукр. Шомаде. Раҳмат калом, хоҳарҷон. Майли, майли, шомаде. Мегум яке неста ягон ҷои Не, хона? неста, ҳичи неста. Ай гудакам Не, ҷамъ не, не, кардагӣ не, мешавад. кӯдак неста, не. А, майла. Майли. Майла, хай. О, Худо майли, нигаҳбон. хай. Е, мӯи сар мехарам, мӯи сар. Мӯи сар надоретон? Сози дига бача? Меша соз дада. 10 сол соза? Ҳо. Хондаи охир? Ай нигоҳ куда, бо ҳами боҳои дуи қомата наёри ба бигим дар сар бузан журнал, рӯзнома пузнумата дар сар бузан. Дадаҷон, Ҳа. мара ягон велик мехаре? Велик? Ҳо. Велик чӣ хеле бо велик? Ӯ ҳамсоямон ку, ака Умедҷон. Умедҷон? Ҳо. Чо када? Ҳамун великои зур овардаги намехарем ай мо. Великои зур? Ҳо. Ту чо мекунӣ великози? Ҳоли ту бихон камтар басавод ша, ба велик велик ба харидан мегирӣ. Мӯи сар. Чӣ? О, авлод. Ки? Мӯи сар мегирем, мӯи сар. Е, девона кадаге мара ҳамин мӯйсар табаркудо. Як рӯза 10 рӯза 10 бора мея мӯйсар мехарем, мӯйсар мехарем. Ҳамин дара фарӯш киҷа бия, фарӯш киҷа бия. Фарӯш ки бия. Мара ин девона када. Нигоҳ, девона ход таинами ход девона. Як рӯза як бор биё, ту ду бор биё, се бор биё. 10 бор Худо мӯйсар. нағзи, сози, тинҷӣ. Хонагиё нағзан, созан. Биё инҷа, биё авлод, биё инҷа. Биё. Мӯйсар бихар. Авлод нағзи. Биё, биё инҷа. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, биё. А, ҳавли бисёр хушрӯ будай. Одамои ҳами оҳ, бӯш бӯи хушрӯ. Ассалому алейкум, авлод, Ва алейкум нағзи, ассалом. сози, тинҷӣ. Мӯйсар дорӣ да? Муборак шава, мӯи сар мехарем, мӯи сар. Мӯйсар? Худо парвардигор ба мурод мақсадотон расетону ҳами ҳавлиётон айна зебо хушрӯ шава, мӯи сари бисёр пайдо кунетону ман ҳами Чикор кардӣ? Дарахто калон шава. Гуфтаниам ки ҳами чӣ мурод мақсаде доре, ба мурод мақсадатон расе, авлод. Мӯйсар кофтеси нигоҳ кести. Мегӯм ки ҳавлит хушрӯ будай, ама. Ҳавли хушрӯ, чашм накунӣ бо. Беҳад. Со чимот мезеб тофтеси ахта. Е, астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, э, авлоде. Ҳамин мара гӯш кун. Ман пуштамо тоза, моро касе ба нияти бад нигоҳ мекунад, як ҷош дар мебарорад. Не ки ҳамин чашмо чӣ хеле Е, ҷоду ба. дорӣ. Ман чод Худата касе ҷоду кардагиай. Та ҳамин гӯш кун. Амад. Ман худта Та ин ҳамин хона як рӯза чанд бор мӯйсар харӣ меёд? Ака, хонаи худо якум бор омадам, якум бор. Э, ман инҷа сеюм бора ту дари мара кит-кит кадаси мӯйсар мехарӣ. Е, бародар, тавба Та мӯйсар дар кора. О, е. Қайчи дорӣ? Қайчи? Ҳа. Чо мекунем қайчи? Дорӣ қайчи? Е, ман парикмахер нестам, ман мӯйсар Бухай, мехарам. ҷон. Бихай, ҷон. Инҷа, ака? Бихе. Я мардаки буз бала. Оно меради да кор кунӣ, баъд бихӯрӣ, бигарди мӯйсар мехарем, мӯйсар мехарем, девона мон кади қача. Е, бе, ака, намефора, ту мана насиҳат накун, ҳами кор нест. Бе, дақиқа, бе, дақиқа, бе. Буқча тамон иҷа? Мон буқчата? Инҷа магазина. Инҷа магазина. Медонам, ман магазин ка Медонӣ? чанд бор гузаштам. Бира ҳамҷа жилет бихар биё, жилет. Жилет ҳа медонӣ? Уришгора? Ҳа. Чо мекунем? Бира ҳам жилет бихар биё. Ҳа. Ҳар як боре ки меои ку, Ҳа. як жилети бихар биё. Ина мӯи сари ма 100 грамм дар кортай, 200 грамм дар кортай. Ай мӯи сари ма тарошида бурдан. Е, амаки, Ҳа. модам мӯи сари духтар дар кора, мӯи сари пирхар не.